салом дӯстони азиз, дар видеои имрӯза як кабинети шогирдам нишон метиҳам дар Валбрес. Баъзе савол мебиёд ки чӯ фақат аз он нишон метид, Валбрес ягон бор нишон надодед гуфта. Дӯстони азиз, чӣ ки дидосӣ дар рӯи экран, ин як зан ҳастанд, соҳиби 2-3 фарзанд. дар ҳамин шаҳри Москва зиндагӣ мекунанд. Чӣ ки дидосед, ҳамин лични кабинетшон кушода, дарс курса аман гирифта, дарс хонда, кор ба шурӯъ кардагишон ба. Где-то як 2-3 ҳафта шудагӣ, некин точно 3 ҳафта шудагиш не духтаро, 2 ҳафта сали вай зиёдтар. Аламин чӣ ки дидосед духтаро, женский категория ки даромдагӣ, дар видеоҳоям мегӯям ки фақат ҳамин интернет магазин аз он Валбрес ба аз ҳама ки абароди бисёр меодагӣ женский категория. Женский категория ки даромдан духтаро, чӣ ки дидосед, эмирӯз 54 дона заказ шудагӣ, ҳоли бо соат ба вақт ҳоли 10 то 12 бо насиб иншоалло заказ мебиёд. 77760 рубл ба заказ шудагӣ. Ана дӯстони азиз, чӣ ки дидосед, рӯз аз рӯз заказ бисёр шуда рафтост. Он одамое ки ҳол ямку тарсу ваҳм доранд, ин саволо хеле бисёр мешада. Ман ба духтаро имрӯзонда чанд нафар менисам, фақат метарсам сар кардам ба ин кора як рисковат кардам ба духтаро метарсам, лекин чанд сол рафта посудомоишница, уборщица шуда кор кардам ба миёни худашона адо карда, дасти худашона адо карда. Ин ягон ҷои тарс неда барои баъзе одамо. Барои ҳамин духтаро ман ин лични кабинети шогирдҳои нишон метиҳам ки барои шумо мотиватсия шавад духтаро. дар инҷа ман шумои регистратсия кардан ё ки дар инҷа шумо кор кардан, кор накардан барои ман ягон ушқун фоида намебиёрад. ман ҳам ранги ҳамин дига занҳое ки муҳоҷирзан ки амин расива омда аввал ҳамихе дига корои кадагӣ да уборщица, посудомоишница, повар, холодный сех, ҳамаш ба кор карда охирин мақсаде ки пешанба гузошта амин роҳи бизнеса, аз хона нишаста, тарбияи фарзандова машғул шуда, анамин роҳ ба ки манам тарсиди ваҳмидада ҳар рӯзаш рафта 1000-2000 кор карда меби тӯда карда ҳамин кора сар кардагӣ. мана алҳамдулилло ман мегӯм имрӯзо ман аз хона нишаста прямо ин яъне гапи холӣ нест, аз хона нишаста пул кардан, это реально агар ҳамин роҳа агар ёд гирид, агар это оказывается правда. пеш манам ҳамихе видеоҳои медидам аз хона нишаста пул кор кардан, ин вай вообще боварим намегифт ки ин ҳамаш гапи дурӯғ гуфта. духтарои азиз, умедворам ки ҳамин видеоҳои ман барои шумо мотиватсия мебахшад. агар ки хоҳиши ҳамин корро ёд гирифтанӣ бошед духтарон, марҳамат дар ватсаби ман ки озин номерои ватсапа мемонанд духтарон, бо одам ҷамъ каросиям насиб иншоалло баъди моҳи шарифи рамазон боз короя сар мекунам. ман шогирд гирифта, курса кушода, анамин занҳое ки муҳоҷир дар Россия омдагӣ ҳамин кора ёд гирифта тоҷикистон бараванам, аз тоҷикистонам истода ҳамин корашона давом дода метавонанд.